ассалому алайкум бародарои ҷон, созин хубен? Саломатитон хубай? Бародарои ҷон, ҳама каса ярдунари лайка мезанем ва межақем гуфти гапҳо ва ҳатман подписатсия кардар куниш канала гирён метинем. Бародарои ҷон, имрӯз 26 апрел соат 7:41 ба вақти Москва ва 9:41 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо курси банкҳо ва имрӯз мебинем курси банкҳои Тоҷикистона. Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 160 сомон, бонки Эсхата 1000 рубл 160 сомон, Алифбонк 1000 рубл 160 сомон, Спитаминбонк 1000 рубл 115 сомон, Аввалин бонки молиявии Хурд 1000 рубл 147 сомон, Ҳумо 1000 рубл 157 сомон, Равҳидбонк Соҳибкорбонк 1000 рубл 160 сомон, бонки Байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 135 сомон, Газпромербонк 1000 рубл 135 сомон ва Душанбе Сити 1000 рубл 156 сомон. Бародарои азиз, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии канали мо.